хабари рӯз дар Азия плюс. салом самиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. дар доираи татбиқи механизми ковакс аз ҳиндустон ба тоҷикистон наздик ба 700 000 вояи ваксинаи AstraZeneca оварда шуд. хабар доданд аз вазорати тандурустии мамлакат. то кунун ба қаламрави кишвар беш аз 6 миллион вояи ваксинаи зидди COVID-19 аз ҷумла AstraZeneca-и истеҳсоли ҳиндустон, Коронавак аз чин, Модерна ва Pfizer-и амрикоӣ, инчунин Sputnik V Россия дастрас карда шудааст. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ ба ҳолати 30 апрели соли равон дар тоҷикистон зиёда 3 миллион нафар бар зидди сирояти мазкур ваксина гирифтанд. инчунин то оинда 2 миллиону 590 000 нафар шаҳрвандони мамлакат бо вояи дуюми ваксина эм шуданд. парвандаи латукоби Мадина Мамаҷонова ба додгоҳи олии Тоҷикистон ирсол карда шуд. ба иттилои прокуратураи генералӣ, парванда ҳанӯз 18 ноябр ба додгоҳ ирсол шудааст. додситонӣ дар бораи парванда ҷузъиёти бештар надода гуфтааст, бархе ҷузъиёти он бо сабаби сирри тафтишотӣ мавриди ифшо қарор намегирад. аз ин пештар муовини додситони кул Мирзоамон Рафизода дар суҳбат ба Азия плюс хабар дода буд, ки эҳтимол парвандаи мазкур ба додгоҳи ноҳияи Сино ирсол гардад. қазияи Мадина Мамаҷонова ки 2 моҳ инҷониб дар ҳолати беҳушӣ ё худкома бистари беморхона мебошад, яке аз парвандаҳои пурсару садо дар як соли охир ба шумор меравад, ки ба он президент Эмомалӣ Раҳмон ва шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳ кардаанд. ҳаҷми гардиши молу маҳсулот миёни Тоҷикистону Россия дар 10 моҳи соли ҷорӣ афзоиш ёфта аз $1 миллиард ҳам гузашт. дар ин бора намояндаи тиҷорати Россия дар Тоҷикистон Евгений Каренков хабар медиҳад. намояндаи соҳаи савдои Россия ба ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ ба хусус пойтахт ишора кард, ки барои рафти корҳо маҳсулоти сохтмонӣ аз қабили металлҳои гуногун маҳз аз Россия оварда мешаванд. Каренков инчунин омили дигари афзоиши ҳаҷми хариду савдои кишварҳоро дар устуворӣ сӯзишворию равғанҳои молиданӣ алоқаманд донист. ӯ инчунин аз афзоиши ҳаҷми содироту воридоти маҳсулоти ғизоӣ ёдоварӣ кард, ки қариб то 2 маротиба афзоиш ёфтааст. рӯзҳои аз 2 то 4 декабр як ҳайати вилояти Могилёвский Беларусия таҳти раёсати муовини раиси кумитаи иҷроияи вилоят Руслан Страхар ба Сӯхт сафари корӣ анҷом медиҳанд. бино ба иттилои дафтари матбуоти раиси вилояти Сӯхт, ҳаят бо раиси вилоят Раҷабой Аҳмадзода мулоқот карда бо вазъи иҷтимоиву иқтисодии Сӯхт ва имконоти он ошно мешаванд. дар доираи сафар мулоқоти дуҷонибаи доираҳои тиҷоратӣ Сӯхту Могилёвск низ дар назар дошта шуда, меҳмонон инчунин бо фаъолияти корхонаҳои саноатӣ шаҳри Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон, Истарафшан, ноҳияи Бобуҷон Ғафуров, Ҷабор Расулов ва минтақаи озодии иқтисодии Сӯхт шинос хоҳанд шуд. санаи 2 декабр соати 11 рӯз дар театри ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воҳидов нахуст намоишномаи фарогир дар доираи лоиҳаи мураббиён, ки аз ҷониби ташкилоти ҷамъияти Ирода амалӣ мегардад, баргузор хоҳад шуд. мураббиён ин лоиҳаест, ки дар он шахсиятҳои маъруф ба унвони мураббии наврасону ҷавононе дорои нуқсони равонӣ баромад мекунанд. мураббиён аз заминаҳои гуногун ҷалб карда мешаванд. ин дафъа сарсухан ба театр ва фаъолияти театрӣ хоҳад буд. намоишнома, ки ҳунарпеша ва волонтёри фаъоли Ирода Фирӯза Каримова ба саҳна гузоштааст, вохӯрӣ бо театр ном дорад. дар чорабинии мазкур сарояндаи гурӯҳи ҷаз Зебо Қоҳирова низ ширкат хоҳад дошт. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.